Салом алейкум бародарҷоно, аз ҳама эҳтиромона хоҳиш мекунем аввал ҳамаи видеои моро ҳатман то охирша тамошо кунем, падилитсия кунем, то дигар бародаро бубинанд, ҳамин бародари мо пайдо шавад. Бародармон Абдукаримов Ҳасан Бобоҷонович ки аз вилояти Суғд ноҳияи Ҷаббор Расулов деҳаи Саричашма мебошад. рӯзи санаи 21 апрел дар шаҳри Москва гум шудагия бародарҷоно. Ай ҳама эҳтиромона хоҳиш мекунем, медонем ки чӣ хел дили модар дард мекунад вақте ки фарзандша гум мекунад аз 21 апрел. кадоме ки ҳамин суратҳое ки дар ҳамин навори мо тамошо мекунем, суратҳоша хушрӯ тамошо кунем, дар куҷое мебинем, ҳатман ҳамин комментарияда нависем, номероя мемонем, ба ҳамин номеро занг занем, то ки бародарро пайдо кунанд. баъд гуфтанем ба бародарое ки ба хотири зани рус гирифтагем, модароро ҳурмат намекунем, мақсад модароро фаромӯш кардагем, дар Тоҷикистон занг намезанем. фикр мекунем ин айрӯи ноадолатӣ, фикр мекунем аз рӯи номардия, айрӯи ноадолатия ҳеҷ гоҳ барои зан шуда модарро фаромӯш накунем. боқи сарбаланд хонобод, зинда ва саломат, падилитсия, подписатсия, комментарияҳои хуб, лайка фаромӯш накунем. Зинда бошем бардар.